салом дӯстони азиз, шумо ба ютуб канали ма 550 ҳунар. бародаро, раҳмат ки тоамқа вақта қатима ҳасте. ба ивази ман мехоҳам ки барои шумо як тӯҳфаи беҳтарин тӯҳфа кунам. бародаро, бо воситаи актив шумо метавонед соҳиби анами камера профессионалӣ шавед. Canon 550. бародаро, чикор кардан дар кор? Танҳо актив, яъне лайк, подписаться, комментария. То охира видеоро тамошо мекунем бародаро. Айдирни ҳами суханое ки ма кадестам, бародаро як гапша интихоб мекунем ва комментария худтона комментировать мекунем. бародарҷоно, бетараф намонед. профессиональни камераи ҳар як тайти шумо метавонед ки мисол ҳаракат кунед ва соҳиби ҳами ҷоиза шавед. бародарҷоно, то амуқа вақта дастгирӣ мекунед. ман мехоҳам ки ҳами ба ивази дастгирии шумо ҳами камерара тӯҳфа кунам. бародаро, ин камера то амуқа вақта бародаро сёнка кардам. ба ҷону дил ин камераро дӯст медорам. барои шумо мехоҳам ки ҳами арзишманда барои шумо бо арзиштар донаму падаркаву тӯҳфатон кунам. бародарҷоно, беҳтарин ҳамақа вақт ман сёнка мекунам ба ин. ҳар якта шумодо навор нишон метиҳам. бародаро, чӣ хеле ки ҳами камерара бо ҳам шумо қадрдонӣ куневу ва тӯҳфаи худтона мисол гиреву ва як зиндагии худтонда мисол истифодаш баред. бародарҷоно, бетараф намонед. гапое ки ма дар ин видео мегӯм якташа шумо мегирен ва комментировать кардан мегирен, баҳогузорӣ мекунен. ма худам як моҳ охири ҳамин моҳе ки мисол рамазонай ба шумо бародаро охири моҳда ма мисол пешаи иди мисол ҳамин рамазон ма победителя эълон мекунам, ҳамин ҷоизара мисол даву тӯҳфа мекунам. бародаро, бо диққат дидестен камерара мисол фасон бекамбудӣ ва арзишмандай. бародаро, чӣ хеле ки ман инро дӯст медоштам, ҳамаи шуморо ҳам дӯст медорам. бародаро, ҳамин чиз арзишманда барои шумо тӯҳфа мекунам. танҳо ба чӣ? бо воситаи комментария, лайк, подписаться. бетараф намемонем. бародар, ҳаракат мекунем то ҷоизара соҳиб шавем. раҳмат барои тамошо.